аҳли маорифи шаҳри ҳисор соли нави таҳсилии 2025-2026-ро бо навгониҳо ва дастовардҳои беназир истиқбол намуда саъй доранд ки бо назардошти фароҳам гардидани имконоти васеъ дар соҳаи маориф дар таълиму тарбияи насли наврас ва ояндасози миллат саҳми муносиб гузоранд. Дар ин радиф муассисаҳои таълимии шаҳри ҳисор пурра аз таъмир бароварда шуда барои соли нави таҳсил омода карда мешаванд. ҳоло дар муассисаҳои таълимӣ барои оғози соли нави таҳсил дар синфхонаҳо насби шиору овезаҳо, ҷобаҷогузории лавозимоти хониш ва тақсимоти фанҳои таълимӣ ҷараён доранд. айни замон дар шаҳри ҳисор 135 муассисаи таълимӣ фаъолият дошта, дар соли нави таҳсил беш аз 86 000 хонанда дар онҳо ба таълим фаро гирифта мешаванд. бо назардошти афзоиши аҳолӣ дар баробари таъмири муассисаҳои таълимӣ сохта ба истифода додани бинои синфхонаҳои нави таълимӣ ба нақша гирифта шуда, дар оғози соли нави хониш зиёда аз 70 синфхонаҳои таълимӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. муассисаи таълими шаҳри ҳисор дар оғози соли нави хониши 2025-2026 бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор, соҳибкорон, шахсони саховатпеша пурра аз таъмир бароварда шуда ба соли нави хониш омода карда шуданд. инчунин қайд бояд намуд ки зери ҳидоятҳои маорифпарварони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистони муҳтарам Эмомалироҳмон, ҳамзамон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор, соҳибкорон, шахсони саховатпеша 5 бинои иловагӣ, як муассисаи таълимии нав, инчунин дар назди 2 муассисаи таълимии симхонаи иловагӣ, дар умум 70 симхона бо 3360 ҷойи нишаст сохта шудааст. дар оғози соли нави хониш ба истифода дода мешавад. барои баланд бардоштани нишондиҳандаҳои рушди соҳаи маориф оид ба таҳсилоти босифат ва устувор гардонидани пояҳои моддию техникӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. бо назардошти иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат муҳтарам Эмомалироҳмон ки дар паёми навбатӣ вобаста ба бунёди муассисаҳои таълимӣ ироа карда шуд, давоми соли ҷорӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор ва соҳибкорону сокинон дар 5 деҳаи дурдаст сохтмони биноҳои нави таълимӣ оғоз гардида, чанде аз онҳо дар оғози соли нави таҳсил ба истифода дода мешаванд. ҳамзамон дар назди 12 муассисаи таълимӣ биноҳои иловагӣ ва 2 муассисаи таълимии нави хусусӣ сохтмонаш ҷараён доранд ва бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ марҳила ба марҳила ба истифода дода мешаванд.